17 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хорух беморхона дармонгоҳи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо имкониятҳои хизматрасонии он шинос гардиданд. Беморхонаи мазкур дорои 36 ҳуҷра буда дар он барои муоинаву муолиҷаи беморон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Аз ҷумлаи 11 ҳуҷраи он бо 21 кати хоб ва бо дастгоҳу лавозимоти соҳавӣ пурра муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Иттилоъ дода шуд ки беморхона аз шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, бахшҳои терапевтӣ, табобати дандон, асаб, гӯшу гулӯ ва бинӣ иборат буда муассисаи тиббӣ бо нақлиёти махсуси ёрии таъҷилӣ таъмин мебошад. Ҳамчунин барои беморон ошхона бо 30 ҷойи нишаст бунёд ёфта, дигар иншооти ёрирасон низ бо сатҳу сифати баланд сохтаву таъмир гардидаанд. бо дастгирии сарвари давлат дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як бинои замонавӣ барои табобат ва ташхиси беморони вазорати корҳои дохилӣ аҳолии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ифтитоҳ гардид. Ташаккур ва сипоси беандозаи мардуми Бадахшон, кормандони вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро ба пешвои муаззами миллат ва ҳукумати давлат иброз менамоем. беморхона дар баробари расондани кӯмаки тиббӣ ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, ҳамчунин ба кормандони дигар бахшу сохторҳои қудратӣ ҳам хизмат хоҳад расонид. Сокинони кӯчаҳои гирду атроф низ метавонанд барои машварату муоина ва муолиҷа ба ин муассиса муроҷиат намоянд. Утоқҳои корӣ ва муолиҷавии иншооти мазкур бо таҷҳизоти зарурии соҳавӣ аз қабили дастгоҳҳои рақамии ташхис, ташхиси ултрасадо, сабти барқии дил, кардиомонитор, оксигенератор ва дигар лавозимоти корӣ таъмин мебошад. Барои расондани хизматрасонӣ бо сифати тиббӣ ба беморон 27 нафар мутахассисони соҳибмалака ба кор ҷалб шуданд. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи майи соли 2022 оғоз гардида, он дар муҳлати кӯтоҳ аз ҷониби раёсати сохтмони асосии вазорати корҳои дохилӣ бо сатҳу сифати баланд анҷом дода шуд. Беморхона аз 4 ошона ва таххона иборат буда намои берунаи он ба таври махсус рангу оро ёфтааст. Тадбирҳои сабзкорӣ низ дар гирду атрофи иншооти мазкур бо завқу салиқаи баланд анҷом дода шуд. зимни боздид президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулинро вазифадор намуданд ки барои муолиҷаву табобати беморон хизматрасонӣ бо сифатро ба роҳ монда, имкониятҳои фароҳам овардашударо барои таъмини солимии ҷомеа самаранок истифода баранд.